пеш духтарҳо хурсанд мешуданд, ки дар насибшон кӯдаки ширин шуд ва хурсандии оила ва айни замон бошад. хушбахтии духтарон фақат лайку подписчик дар инстаграмаву тикток шуда истодааст. духтарҳоро интихобашон хонаи бахт нею клубу кальян шуд. бача номардӣ када сабаби вайроншавии хонаи духтар шуд. салому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи корвони умр. бар шумо маълум аст ва тӯли чанд вақте мешавад дар сомонаҳои иҷтимоӣ айнан духтарони тоҷик бениҳоят зиёд шуда истодаанд ва ин тиктоку инстаграма бисёре аз духтаронро вайрон кард ва вайрон карда истодааст. чӣ хеле ки дар боло гуфта гузаштем, пеш духтарҳо низ буданд барои хушбахтии оила, барои хонаи бахтро ёфтан кӯшиш мекарданд ва айни замон бошад духтарҳое ҳаст, ки барои лайку подписчику просмотр ва популяр нишидан дар сомонаҳои иҷтимоӣ, дар тикток, инстаграма даст ба ҳамаи корҳо зада истодаанд. ва баъзе аз ҷавонҳо ҳам ҳаст ҳамеша таъхир мекунанд. барои чӣ? барои оне ки онҳо метарсанд, зеро бисёре духтарон даст ба ин корҳо зада истодааст ва аз ҳамин сабаб мегӯянд, ки духтари хуб ёфтан хеле душвор шуда истодааст. зеро дар бисёр ҷойҳо мебинем пеш дар кальянбарҳо писарҳо обод мекарданд ва айни ҳол духтари тоҷик дар даст кальян дораду худро нашр мекунад ва дар пахши мустақим мегузорад ва баъдан мегӯяд, ки касе ҳамин видеоро тақсим мекунад, дар падараш лаънат ва дигару дигар. метарсад, ки то навораш паҳн нашавад. аммо сад афсӯс, ҳамаи кор бояд пеш дар фикри онҳо мешуд ва кальянбарҳоро обод намекарданд, балки хонаи худрову бахти худро месохтанд. худо нигаҳбон.